Комрон ҷон, бар луқмаатон санг набошад ҳаргиз, бар чеҳраатон чанг набошад ҳаргиз. Андар сари хони ҳамҳаётии шумо ҷуз ҷанги қадаҳ ҷанг набошад ҳаргиз. Ин қадаҳ он қадаҳе нест, ки мо нӯшем, якдигарро озор диҳем. Ин қадаҳ қадаҳи муҳаббат аст, ки мехоҳам ҳамеша дар рӯи хони шумо бошад ва ҳамроҳи мавҷудаи нозанинатон нӯш кунед ва муҳаббати худро афзунтар кунед. Воқеан мегӯянд, ки биҳишти ин дунё ишқ асту вафодорӣ. Дили ошиқ ба як ҳарфи хуши маъшуқ ва ё дили маъшуқ ба як ҳарфи хуши ошиқ як умр ранҷу азоби зиндагониро фаромӯш мекунад. Шумо ки ин лаҳзаҳо бо ҳазору як таманно дар шоҳроҳи зиндагӣ қадамҳои аввалини худро мегузоред, пас кӯшиш намоед ба ҳам суханҳои носазо нагӯед ва модоме ки дар ягон норасоии зиндагӣ дилтанг мешавед, ин дили гирифтаву торикро танҳо шӯълаи ишқ равшан мекунад. Пас дар зиндагӣ ҳамеша ошиқи ҳамдигар бошед, ҳамдигарро дӯст доред, ки ин дунё вафо надорад. Шумо пазмони ин шоми ҷавонӣ, ҳамин шоми нахусти зиндагонӣ, ҳамин шоме ки ҳар ду аввалин бор кунед бӯсу канор бо меҳрубонӣ. Ин шомро бори дигар барои шумо, арӯсу домоди муҳтарам, табрик мегӯем. Бигзор, ки хушбахттарин ҷуфти олам бошед.